ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Хабари фаврӣ ва расмӣ оиди Аъзам Ғафуров. Мутаассифона муҳорибаи ӯ зидди Алан Гомеш қатъ шуд ва дар ин навор мо маълумоти пурра медиҳем ки чӣ гап шуд ва оё Аъзам ба финал мебарояд ё не. Моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати Шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. инак дӯстон, чанд дақиқа пеш ташкилоти ACA расман эълон карданд ки муҳорибаи Аъзам Ғафуров зидди Алан Гомеш барҳам хӯрд. Сабаб баъд шудани вазъияти саломатии варзигари бразилия Алан Гомеш. ҳамчунин худи Аъзам Ғафуров низ 2 килограмм вазни даркориро карда натавонист ва акнун ӯро ҷарима интизор аст. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи онҳо бояд ки рӯзи 9 феврал дар турнири ACA 170 баргузор мегардид ва барои рохат ба финали гран-при вазни 57 килограмм мешуд, аммо мутаассифона ин муҳориба барҳам хӯрд. баъди ин корҳои рухдода ёрдамчии президенти ташкилоти ACA Асланбек Бадаев фикрҳои худро баён карда гуфт ки Аъзамро чӣ интизор аст. аз рӯи суханҳои Асланбек, агар имрӯз Аъзам Ғафуров вазни даркориро мекард, пас ӯ бо таври автоматӣ ба финал мебаромад. аммо аз сабабе ки ӯ вазни даркориро карда натавонист, акнун ӯ ҳоло ҳам дар якду финал мемонад ва муҳорибаи навбатии худро баъди моҳи Рамазон барои рохат ба финал мегузаронад. рақиби ӯ Алан Гомеш, Қурбан Гадҷиев ё ин ки Азамат Керефов шуда метавонад ва ин чизро ташкилот ба наздикӣ эълон хоҳанд кард. ҳамчунин Асланбек илова карда гуфт ки онҳо наметавонанд шахсе ки вазни даркориро карда натавонист ба финал роҳ диҳанд. ва дӯстон, албатта ки ин хабаре на он қадар хуб аст, аммо дар ҳама ҳолат мо ба Аъзам сабр ва барор хоҳонем ва албатта ки хабарҳои навро интизор мешавем. ҳозир бошад биён суханҳои Асланбекро гӯш мекунем. Что касается Аъзама Ғафурова, соперника Алана Гомеша, учитывая это еще бой гран-при был, Аъзам сам не сделал 2 килограмма, это усложняет задачу. Если бы Аъзам сделал вес, можно было бы говорить о том, чтобы автоматически пропустить его в финал, учитывая все слеты, все, скажем так, сорванные поединки. Но так как сам Аъзам не сделал вес, тогда уже об этом говорить не приходится. Свой полуфинальный поединок Аъзам проведет после Рамадана, он в полуфинале, а вот кто будет его соперником, будет это Алан Гомеш, Курбан Гаджиев, Азамат Керефов или кто-либо другой, это мы уже узнаем чуть позже. Вот такие дела. Мы очень хотели до Рамадана все эти полуфинальные пары определить, но видите, здесь ситуация, с которой мы до этого не сталкивались. Поэтому мы не можем с перевесом человека, и соперник выбыл, и боя не состоялось как такового. Вот такие дела.